дар баробари дигар соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи кишвар, яке аз масъалаҳои муҳиме ки дар паёми солонаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ироа гардида буд, ин зиёд намудани майдони кишти зироатҳо, боғу токзорҳо, ба ин васила беҳтар намудани таъминоти бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватании аз лиҳози экологӣ тоза ва афзоиши ҳаҷми содирот маҳсуб меёфт. кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи Абдусалом Холови ноҳияи Хуросон дастуру супоришҳои сарвари давлатро сармашқи фаъолияти хеш қарор дода, имрӯзҳо ба васеъ намудани майдони боғот машғул мебошанд. ҷангалпарварон барои амалӣ намудани ин тадбири муҳим заминҳоеро интихоб намуданд ки солиёни зиёд аз гардиши кишоварзӣ боз монда буданд. барои васеъ намудани майдони боғҳои муассисаи давлатии хоҷагии Абдусалом Холови ноҳияи Хуросон мо ина мушоҳида карда истодем. мо ина тибқи ҳашар мо ина заминҳода 2 гектар пистии обӣ корда истодем, 3.5 гектар бодоми ширина корда истодем. мана боз ҳаракат дорем ки 6.5 гектар дигар ҳоли чормағзи маҳаллиро шинонем. боғҳои хоҷагӣ боно васеъ карданем. азбаски бештари дарахтони хоҷагӣ ки дар кӯҳу пуштаҳо лалмӣ ва худрӯй ҳастанд, мутахассисон тасмим гирифтанд ин мавзеъро ки дар лаби дарёи Вахш ҷойгир аст, обёрӣ намуда ниҳолони пиставу чормағз ва бодом сабзонанд. бо ин мақсад онҳо бо кӯшишу заҳмати пайваста аз ҳамаи шароиту имкониятҳо истифода бурда заминҳоро нарму ҳамвор ва дастгоҳу қубурҳои обкаширо таъмиру аз навсозӣ намуданд. аслан ҷангалҳои хоҷагӣ ҷангали мо ҷангалҳои худрӯи табиӣ шуда. ман пистазорҳои худрӯй ҳаст, пистазорҳои ҳаст ки хоҷагӣ бунёд кардааст, бодомзорҳое ҳаст ки худрӯй ҳаст бунёд кардем аз тарафи хоҷагӣ. ҳамин ҳол лалмӣ мебошанд. мо тасмим гирифтем ки дар соли ҷорӣ дар масъаи давлатӣ кишти пистаи обӣ дар майдони 2 гектар бунёд намоем. нашумои пистаи обӣ нисбат ба пистаи лалмӣ хуб аст. агар пистаи лалмӣ дар давоми аз 15 то 18 сол ба ҳосил дарояд, обӣ дар давоми 8-10 сол ба ҳосил медарад. бо дар инҷа пайванди агар писта гузаронем пештар, агар дар 4-солагии писта мо пайванд гузарем, дар 7-солагӣ аллакай писта ба ҳосил медарад. таври масъулин иброз медоранд дар вақти омода намудани замин ва шинонидани ниҳолон тавсияи мутахассисони соҳа пурра ба инобат гирифта шудааст. мин баъд низ нигоҳубин ва парвариши боғ дар асоси маслиҳатҳои мутахассисон ба роҳ монда мешавад. дар давоми сол ба нақша дорем ки дар майдони 60 гектар кишти писта дар заминҳои лалмӣ гузаронем ки ин ҳам ба манфиати хоҷагӣ аст. ҷойҳои кори нав дар хоҷагӣ ташкил мешавад, дар манфиати давлат низ мешавад. албатта чунин амалҳои ободонию бунёдкорӣ ҳам ба хотири истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон дар татбиқи ҳадафҳои барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 заминаи мусоид мегузорад. баҳриддини Эмомиддин, Фирӯз Қурбонов, ноҳияи Хуросон, махсус барои барномаи таҳлили хабари Иттилоъ.